алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, як сар ғанаҷина тасмим гирифтем баҳри шумо навор мекунем ки шумо тамошо кунед, ҳаловат баред. Подписчикони азиз, ҳамин мол 6 моҳа боло биғизай. Хушру мола тамошо кунед, фикр ақидотун дар зери комментария бинависед, занг бизанед, харидорӣ кунед. Мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби мо ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Подписчикони азиз, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд метавонанд ки биёнд дар хона айпешӣ бибинанд мола. Подписчикони азиз, мол фақат минусиш ки камтар хароб аст. Ягон камдиди дигар дар мол дида намешавад. қадш баланда, почои дароз хушрӯ дора, биғизиш 6 моҳа боло ай. Подписчикони азиз, иншоалло ки хасхир мола касе бигира тарбия хуб кунад, мола ки хуб мешавад. чочупари хубам дора, халтасинаи хубам дора. мол 2 сол шидагӣ нест, данdoнои калонша бировардагӣ нест. Подписчикони азиз, хуш аҳамият битед тамошо кунед. гусалаш калон дастам мезанад. масъалаи хурданаш биғизиш кафолат дода мешавад. иншоалло ки гусалаш бозӣ менавад, мефаҳмиш. попари мола тамошо кунед. иншоалло ки попари беҳтарин дора, чакаҳои баланди хушрӯ дора. фақат минуси мол гуфтам ки харобтаре. Подписчикони азиз, ин масъалаи ҳозир синаи пашanga камтар нишон метиҳем. халтаки синаки хубам дора. иншоалло ки фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, ин тараф пешам чочупари мола тамошо кунед. иншоалло ки молак моли аҳла, ягон камди дида намешавад дар молонда. фақат тарбия хуб мегам. ин масъалаи аҳлишам бибинед. подписчикони азиз, иншоалло ки молаки хубаи синаи сафеди хушрӯ, чӯчакои ғафсаки хушрӯ дора. масъалаи хурдана ҳамаш ба дили пура. подписчикони азиз, боз ҳам такроршам, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар аст. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақам ватсаби мо ҳаст. 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотун дар зери комментария бинависед. подписчикони азиз, нархи мол нархи дастрас аст, қимат намегем. 13300 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. подписчикони азиз, мол биғизиш 6 моҳа боло. иншоалло гусала калон даст дам мезанад. фақат тарбияи хуб мегам. мол касе ки харидорӣ мекунад, мебарад, тарбия медиҳад. иншоалло ки амин мол шир мехӯрад. молак моли базебам ҳаст, фақат хасхир мола камтар харобтар. ине ки масъалаи бенақсиш ҳамаш аввалаш дод 100%, ягон камбудӣ дида намешавад дар мол. хушрӯ тамошо кунед. ҳайш кида раҳ бигарда, раҳ гардишам бибинад. чӯ моли бениҳоят шустраки фасона. иншоалло ки ланги аспа шид. иншоалло ки мол аҷоибот мола. ҳама шароитош хуба. шид бас чӣ набард. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотун дар зери комментария бинависед. ҳамаи бародарои ғариби мусофири мо ки дар ғариби мусофир умеди дуо доранд, парвардигор баракат дар касбу кор, ҳаёт, зиндагӣ, ризқ, розишон насиб гардонад. омадани дидори падар, модар, зан, фарзандонашон насиб гардонад. баракат дар ҳаёту зиндагӣ, ризқ, розӣ ҳар яки мо шумо насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.